салом дӯстон, шаби гузашта чандин рақобатҳои ҷолиб ва диданӣ баргузор шуданд. мо наметавонем онҳоро як тараф монем ва шуморо аз лаҳзаҳои асосии бозиҳо хабардор накунем. Дар Италия бозии асосии рӯз рақобати дастаҳои Наполи ва Милан буд. Дар Англия ба ғайр аз чемпионӣ барои ҷои чорумам ҷанги ҳақиқӣ сурат мегирад ва Ньюкасл яке аз даъвогарони асосӣ буда дар ин роҳ Манчестер Юнайтедро шикаст дод. Дар Испания ғалабаи калони дигар ба қайд гирифта шуд ва ҳангомаи асосӣ дар Лигаи якуми Франция рӯй дод ки ин ҳамаро дар видеои имрӯза ҷо кардем. Як лайки қиматбои худро гузоред ва тамошои хуб бароятон. имрӯз низ як рақобати ҷолиб дар Англия мегузарад байни Эвертон ва Тоттенхэм. яке барои рохат ёфтан ба Лигаи Чемпионҳо мубориза мебарад, дигаре барои боқӣ мондан дар Премер Лигаи Англия. баъди рафтани Антонио Конте, Тоттенхэм метавонад ғалаба ба даст орад. инро танҳо шаб хоҳем фаҳмид. барои бозам ҷолибтар гузарондани ин ва дигар рақобатҳо шумо метавонед аз сарпарасти видеои мо ширкати 1x истифода баред. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. аммо бародарон донед ки он ҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. бозӣ кунед вале одат накунед. дар серия А Милани буҳронзада ва Наполи ҳамагонро аз сари роҳаш дур карда дар бозии марказӣ бо ҳам рӯбарӯ шуданд. аз се бозие ки байни ин дастаҳо баргузор мешаванд, ин рақобати якум буд. ду бозии дигар дар Лигаи Чемпионҳо баргузор мешаванд. хуб ки бозии якум дар серия А буд, на дар Лигаи Чемпионҳо. хуб барои Наполи, чунки Спалетти аз ин бохти бузург метавонад дарси ибрат гирад ва бо идеяи нав ба бозиҳои Лигаи Чемпионҳо омода шавад. мағлубият бо ҳисоби 4-0 дақиқан ҳеҷ кас интизор набуд. ин ғалабаро метавон пирӯзии пурраи Стефано Пиоли ном бурд. мутахассиси номбурда мураббии миёна аст ки замони имконияти кор дар дастаи бузургро пайдо кард, аммо ба пуррагӣ ноком шуд. аз чӣ бошад ки бо ӯ боз як имконияти дигар дода шуд ва ин навбат Пиоли корро дар сатҳи олӣ баргузор кард. чизи муҳим дар кори Стефано Пиоли экспериментҳояш ҳастанд. ҳарчанд дар баъзе ҳолатҳо онҳо бар зарари Милан кор ҳам кунанд, вале маҳз дар ҳамин даста Пиоли онҳоро ба сатҳи нав баровард. ӯ пас аз бозӣ ишора кард ки мо нақшаи муайян барои Наполи доштем. ҳамаи бачаҳо барои дар сатҳи баланд амалӣ шудани нақша хизмати бузург карданд. ду дастаи шаҳри Рим ҳам бозиҳои худро шаби гузашта доир карданд ва ҳарду тавонистанд пирӯз шаванд. Маурино дар нишасти матбуотӣ чун ҳарвақта дурахшонтарин нафар буд. ӯ ба яке аз журналистон гуфт ки дар радио вақти туро гӯш мекунам бо садои баланд моро танқид мекунӣ. дар ин ҷо мебинам ки ту тарсончак будаӣ. дастаи Жозе бе ягон тарсу ҳарос Самдорияро бо ҳисоби 3-0 шикаст дод. ҳамсояҳои Рома дастаи Латсио дар сафар бозӣ карданду Монсаро шикаст доданд. Педрои собиқ бозингари Барса зинда аст ва ӯ дар ин бозӣ яке аз голҳои Латсиоро ба сама расонд. рақобати ду дастаи шаҳри Рим барои рохати Лигаи Чемпионҳо идома меёбад. дар Англия танҳо ду бозӣ баргузор шуданд. яке аз бозиҳои марказии ҳафта дидори дастаи Ньюкасл ва Манчестер Юнайтед буд. Ньюкасл барои бохт дар финали ҷоми Лигаи Англия қасди худро аз МЮ гирифтанд. дар ҷараёни бозӣ хуб маълум буд ки шогирдони Эди Хау ба ин бозӣ омода ҳастанд ва хоҳиши бештари ғалаба доранд. ин ғалабаи оддӣ набуд. Ньюкасл баъди ин пирӯзӣ ҷои МЮро дар зинаи сеюм гирифт. Ньюкасл барои рохати Лигаи Чемпионҳо то охир талош хоҳад кард. бозии дигари Премер Лигаи Англия дидори дастаҳои поёнии ҷадвал буд. Вестхэм бо ҳисоби минималӣ Саутгемптонро шикаст дод. дар Испания ду дастаи асосии шаҳри Мадрид Реал ва Атлетико бозиҳои худро бар зидди Валидолид ва Бетис доир намуданд. Карим Бензема ҳанӯз дар якум хетрик кард. аввалин бор дар корномаи худ Карим дар як қисми бозӣ 3 гол зад. Валидолид бар зидди шогирдони Анчелоти муборизаи хуб нишон дода натавонист. кӯшиши нишон додани футболи позитсионӣ аз тарафи онҳо танҳо ба сар додани 6 гол овард. Атлетико барои нигоҳ доштани рохати Лигаи Чемпионҳо бояд бо Бетис бозии беҳтарин нишон медод. худи Бетис ҳам яке аз дастаҳое ҳисоб мешавад ки барои рохати мусобиқаи бонуфузи бошгоҳӣ мубориза мебарад. шогирдони Симеоне бо ҳисоби дӯстдоштаи ӯ 1-0 Бетисро мағлуб карда дар зинаи сеюм мавқеъ гирифтанд. дар Фаронса ПСЖ боз шарманда шуд. дақиқан мушкилӣ дар Неймар намудааст. гуфтанд ки агар Месси, Неймар ва Мбаппе се нафар якҷоя ба майдон оянд, он вақт асосан мушкилӣ дида мешавад. аммо дар ин дидор танҳо Месси ва Мбаппе буданд. Неймар тобат гирифта истодааст. Лион на ба Месси нигоҳ кард, на ба Мбаппе. онҳо ғалабаи худро дар сафар ба даст оварданд. мушкилии ПСЖ калонтар будааст. фарқат аз зинаи дуввум танҳо 4 хол шуд. бо чунин ҷараёни кор қаҳрамонӣ дар Фаронса ҳам аз даст меравад.
мешавад. бозии дигари ҷолибтарини шаби гузашта дар фаронса рақобати Монако ва Страсбург буд. мухлисон шоҳиди 7 гол шуданд, 4 голи Монако ва 3 голи Страсбург. барои рохатҳои лигаи қаҳрамонҳо дар фаронса муборизаи ҷиддӣ ҷараён дорад. Монако баъди ин ғалаба дар зинаи чорум аст, аммо фаронса танҳо 3 рохати мустақили марҳилаи гурӯҳии лигаи қаҳрамонҳоро дорад. усмон дембеле метавонад корномаи худро дар дастаи ПСЖ идома диҳад. аллакай чанд равзанаи трансферӣ мешавад ки дастаи шаҳри Париж ва футболбози фаронсавиро ба ҳамдигар рабт медиҳанд. аз ҳама наздик усмон ба гузариш ба ПСЖ тобистони соли гузашта буд. шаҳрномааш дар ҳоли тамошавӣ буд ва ҳеҷ кас намедонист ки ӯ бо барса қарордоди нав имзо мекунад ё ин ки меравад. ПСЖ он вақт мехост усмонро гирад, вале дембеле қарордоди нав бо барса имзо намуд. тобистони имсол дар шаҳрномаи дембеле банде ба кор оғоз мекунад ки тибқи он пули тавони ӯ ба 50 миллион евро баробар мешавад. ПСЖ мехоҳад ин маблағро ба Барселона пардохт карда бозингари фаронсавиро бигирад. дар Париж ӯро ҷойгузини Месси медонанд. бо эҳтимоли зиёд футболбози аргентинӣ пас аз анҷоми мавсими ҷорӣ аз сафи парижиё меравад. дар мавқеи Месси рӯбарияти дастаи пойтахти фаронса бозингарони дигарро ҷустуҷӯ доранд. ғайр аз дембеле таваҷҷӯҳ ба Муҳаммад Салоҳ ҳам ҳаст, вале кӯшиши асосӣ барои харид кардани дембеле равон карда хоҳад шуд. Барселона барои беҳтар кардани ҳолати молиявиаш метавонад пешниҳоди парижиёро қабул кунад. айни замон усмон осеб дорад ва мавқеашро Рафиня дар сатҳи олӣ маҳкам кардааст. ин як омили дигар метавонад бошад ки дембелеро ба фурӯш монанд. мухлисони Челси ин рӯзро бесаброна интизор буданд. Грэм Поттер аз вазифаи сармураббигии клуби шаҳри Лондон барканор шуд. вақт мегузарад, аммо идея боқӣ мемонад. рӯбарияти иваз карда шуд, вале дар Челси мураббиёнро бо осонӣ ва бе эҳсоси ғам иваз мекунанд. муъҷизаи Поттер дар Лондон кор надод. акнун Челси дар ҷустуҷӯи сармураббии нав мешавад. ҳама ин дар ҳолест ки баъди чанд муддати бозиҳои даври чорякниҳоӣ бар зидди Реал дуир мешаванд. Юлиан Нагельсман номзади асосӣ барои омадан ба Челси гуфта мешавад. агар Поттерро барвақттар аз кор озод мекарданд, шояд фурсат барои даъват кардани Томас Тухел буд, вале Тухел акнун корро дар Мюнхен оғоз кард. Нагельсман бекор аст. ҳамчунин номзадони дигар ҳам гуфта мешаванд. барои мисол Зидан ва Почетино бекор ҳастанд. яке аз онҳо метавонад дастаи Челсиро қабул карда корро пеш баранд. тасаввур кунед, Зидан дар Челси бар муқобили Реал дастаашро ба майдон меорад. Поттер ва Роҷерс дар як рӯз аз вазифа рафтанд. барои Челси айни замон мураббие лозим ки тавонад якбора дастаро зинда кунад. Брендан Роҷерс чунин мутахассис аст. бигзор ӯ то охири мавсим кор кунад ва Нагельсман тобистон ба як фазои ором омада корро оғоз намояд. барои Лестер мутахассиси созанда лозим аст. Грэм Поттер ба он ҷо равад. ба ҳамин тамом боридам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.